салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Сархати барнома чунин аст. бемориҳои мавсимии табобати саривақтиро талаб менамоянд. тақдими дипломи аъло ба донишҷӯёни дониши амиқдошта. роҳ ба сӯи мактаб, тадбири фарҳангии миёни наврасон. шарҳи хабарҳо. имрӯзҳо бештари кӯдакон ба бемориҳои мавсимӣ гирифтор шуда дар беморхонаҳо бистарӣ мегарданд ва бемориҳои мавсимии табобати саривақтиро талаб мекунанд. ҳамкорони мо дар самти пайгирии ин мавзӯъ ба беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии кӯдакона рафтанд. дар фасли тобистон бемориҳои гуногун миёни кӯдакону наврасон авҷ мегирад. бемории сироятии шадиди меъдаву рӯда ва ё худ дарунравӣ аз ҷумлаи бемориҳоест, ки дар фасли тобистон шумораи гирифторони ин беморӣ зиёд мегарданд. бо мақсади огаҳӣ пайдо намудан оид ба ин беморӣ, гурӯҳи эҷодии барнома аз беморхонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии кӯдакона дидан намуд. тавре иттилоъ дода шуд, айни замон дар беморхонаи мазкур 190 нафар бо бемориҳои мухталиф таҳти назорат ва табобати духтурон қарор доранд. қисми зиёди кӯдаконе ки бо бемории дарунравӣ мубталоанд, аз истифодаи нодуруст ва истеъмоли ғизо бистарӣ шуданд. имрӯзҳо бо омадани фасли гармо як қатор бемориҳои сироятӣ дар беморхонаи мо ки зиёд гаштаанд. ин яке аз бемориҳои шадиди сироятии меъдаву рӯда мебошад. бемориҳои шадиди сироятии шадиди меъдаву рӯда дар як шабонарӯз тақрибан зиёда аз 30-35 нафар дар мо муроҷиат мекунанд. сабаби авҷ гирифтани ин беморӣ яъне аз нигоҳи тиб аз беаҳамиятии модарон низ ки ба вуқӯъ омаданаш мумкин аст, зеро ки модарон дар ин фаслҳо меваҳоро ношуста ба кӯдакҳояшон медиҳанд ва меваҳое ки истифода мебаранд дар зери нури офтоб мемонанд ва ба кӯдакҳояшон медиҳад. ва яке аз сабабҳое ки зиёд бемориҳои сироятӣ ба вуҷуд меояд, ин истеъмол намудани обҳои ноҷӯшонда мебошад. тавре аз шуъбаи наҷоти беморхонаи мазкур мушоҳида намудем, дар ин макон бештар кӯдаконе оварда мешаванд, ки дар ҳолати вазнин қарор доранд. барои табобати ин кӯдакон духтурон чораҳои зарури андешида пайваста аз ҳолу аҳволи онҳо хабардор мегарданд. инчунин барои хуб нигоҳубӣ намудани беморон навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шуда, беморон таҳти назорати доимӣ қарор доранд. маврид ба зикр аст, ки дар шуъбаи мазкур барои табобати беморон таҷҳизотҳои муосир дастрас гардидааст, ки пайваста мутахассисон аз ин таҷҳизотҳо истифода намуда беморонро муолиҷа менамоянд. бо гармшавии фасли сол ё гармшавии ҳаво зиёдшавии бемориҳои сироятии рӯда ба назар мерасад. сабабгори зиёдшавии бемориҳои сироятии рӯда дар фасли гармои сол ин афзоиши зиёди микроорганизмҳо дар маводҳои хӯрокворӣ, меваҷот дар обҳо мебошад. инчунин ҳангоми фасли гарми сол кӯдакон ва калонсолон аз обҳои ноҷӯшонида, меваҳои ношуста ё меваҳои вайроншуда истеъмол мекунанд, ки ин бевосита сабабгори гирифторшавӣ ба бемориҳои сироятии рӯда мегардад. ба бемориҳои сироятии рӯда исҳоли хунин, амебиаз, салмонеллёз ва дигар бемориҳо мансуб мебошанд. тибқи иттилои масъулин, рӯз аз рӯз шумораи беморон зиёд гардида истодааст. аз рӯи қабул дар як ҳафта то 100 нафар бистарӣ карда мешаванд. ҳамзамон таъкид доштанд, ки бояд волидон дар ҳолати пайдо шудани аломатҳои беморӣ ба худмуолиҷа даст назада сари вақт ба беморхона муроҷиат намоянд. ҳангоми дар кӯдакон пайдо шудани нишонаҳои ҳароратбаландӣ, қайкунӣ, бетоқатӣ, дарунравӣ ва инчунин ҳангоми пайдо шудани хун дар исҳоли беморон ба волидайн маслиҳат медиҳем, ки зуд ба табиби оилавӣ ё табиби сироятшинос муроҷиат намоянд. ба волидайн маслиҳат медиҳем, ки ба худмуолиҷа даст назананд, чунки худмуолиҷа аксар вақт ба оризадоршавии беморӣ ва пайдо шудани диареяҳои давомнок ва дисбактериози рӯдаҳо оварда мерасонад. лозим ба зикр аст, ки дар ҳама вақт беморӣ хуруҷ мекунад ва ҳар як шахсро мебояд, ки саломатии худро ҳамаҷониба эҳтиёт кунад. хусусан кӯдакон, ки дар ҳоли инкишофёбӣ ҳастанд, бояд волидон ба онҳо бо диққат ва ҷиддӣ назорат намоянд, зеро кӯдакон ояндаи давлату миллат маҳсуб меёбанд. дар донишкадаву донишгоҳҳои олии кишвар маросими супоридани дипломи аъло идома дорад. ин навбат хатмкунандагони дониши амиқдоштаи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ин гуна дипломро ба даст гирифтанд. ҳамкорони минтақавиво мавзӯъро пурра мекунанд.
ҷавонон нерӯи пешбарандаи давлату миллат ба ҳисоб рафта барои таълиму тарбия ва истироҳату фароғати ин қишри ояндасози мамлакат таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. маҳз ғамхориҳои сарварии давлат нисбат ба ҷавонон буд ки имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон шумораи зиёди муассисаҳои таълимӣ дари худро боз намуда фаъолияти босамар доранд. барои омӯхтани илму дониш ва соҳибкасб гардидани ҷавонон тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. мусаллам аст ки ҳамасола шумораи зиёди донишҷӯёни муассисаҳои олии мамлакат баъд аз хатми донишкадаи олӣ соҳиби ҷойҳои корӣ муносиб гардида дар рушду шукуфои ватани хиш саҳми арзанда мегузоранд. рухшона шарипова хатмкунандаи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатӣ тиҷорати тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд буда имрӯз бо хушнудӣ баён намуд ки донишгоҳро бо сарбаландӣ хатм намуда истодааст. он донишу малакае ки аз устодони хиш дар раванди таълим омӯхтааст барои пешрафти давлат ва манфиати хиш оқилона сарфа хоҳад намуд. бо дипломи аъло ин донишкадаро хатм намуда истодам. дар 6 соле ки дар донишкадаи мазкур хондам хело таъсироти хубе гирифтам ки дар донишкадаи мазкур бисёр як устодони бо таҷриба ва хеле бо донишу малакаи баланд ба мо дарс гуфтанд. хеле миннатдор ҳастам. маврид ба зикр аст ки донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистонро давоми солҳои 2018-2019 1272 нафар донишҷӯён хатм намуда аз онҳо 74 нафарашон магистрантҳо, 4 нафар дорои дипломи аълои магистрӣ, 694 нафар таҳсилоти бакалавр ва 14 нафар дипломи аълои бакалавр, 504 нафар таҳсилоти анъанавиву 22 нафар дипломи аълои мутахассисӣ хатм намуданд. имсол низ маросими супоридани дипломҳои аъло дар сатҳи баланд бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, устодону волидайни хатмкунандагон баргузор гардид. донишҷӯёнро ректори донишкада бо ин дастоварди муҳими таърихиашон шодбош намуда барои дарёфти касбу кори муносиб ва идомаи таҳсил бурдбориҳо таманно намуд. дар навбати хеш устодону пайвандон низ ба хатмкунандагон барои фаъолияти минбаъдашон комёбиҳоро таманно намуданд. бояд қайд намуд ки донишгоҳи мазкур ба фазои ягонаи таҳсилоти ҷаҳонӣ пурра шомил гардида таҳсил бо низоми кредитӣ ба роҳ монда шудааст. дар анҷоми чорабинӣ аз ҷониби намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва ректори донишкада ба як қатор хатмкунандагон дар фазои тантанавӣ дипломҳои аъло супорида шуд. давраи солимгардонӣ то ба ҳанӯз дар муассисаҳои томактабӣ идома дорад. марҳилаи мазкур то охири моҳи августи соли ҷорӣ давом карда, дар ин давра кӯдакон саломатии худро боз ҳам барқарор менамоянд. гузориш дар ин раванд. давраи солимгардонӣ дар муассисаҳои томактабӣ шаҳру навоҳии мамлакат хушугувора ҷараён дорад. аз ҷумла давраи мазкур дар кӯдакистони рақими 4-уми ноҳияи исмоилӣ сомонии шаҳри душанбе тибқи талаботи давру замони муосир ба роҳ монда шуда, дар он дустурякон дар 14 гурӯҳ таълиму тарбия ёфта дар зери назорати мураббиҳои мушфиқу ғамхор қарор доранд. кӯдакон дар ин давра ба машғулияту бозиҳои гуногуни варзишу дидактикӣ фаро гирифта шуда, бархе ба арғунчакбозӣ, гурӯҳи дигар дар қуму карусел ва дигар воситаю асбобҳои варзишӣ машқ мекунанд. дар ин давраи муҳим онҳо ҳаматарафа обитоб ёфта ҳангоми сайру гашт дар ҳавои кушод тарбиятгирандагон ҷисману рӯҳан инкишоф меёбанд. дар айёми солимгардонӣ яке аз шуғулҳои дӯстдоштаи кӯдакон ин оббозӣ мебошад, зеро оббозии шиноварӣ ба бадани кӯдакон таъсири мусбат расонида онҳо далеру чолок ба камол мерасанд. инчунин дар ин давра дустурякон асосан дар ду намуди машғулият варзишӣ ва фарҳангӣ ҷалб карда мешаванд. дар машғулияти фарҳангӣ онҳо ба суруду шеърхонӣ машғул шуда, онҳо ҳам бо забони тоҷикӣ ва ҳам бо забони русӣ шеърҳоро аз ёд карда дар маҳфили чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ мехонанд. давраи солимгардонӣ дар муассисаҳои томактабӣ то охири моҳи август идома меёбад. барои насли ояндасози миллат шароитҳои сазовор фароҳам оварда шудааст. дар ноҳияи Данғара ҳам барои кӯдакону бохчаҳои бачагона бо шароитҳои муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор дорад. муассисаи томактаби рақами 6 ки ба номи Кабутарак фаъолият менамояд, соли 1991 сохта шуда, соли 2010 аз ҷониби соҳибкори ватанӣ бо таъмири капиталӣ ба кӯдакони хушбахт супурда шудааст. имрӯз ин кӯдакистон фаъолияти густурда дошта, 11 мураббия ба насли наврас тарбия медиҳанд. гирду атрофи бино ободу зебо буда, кормандон ба ғайр аз таълиму тарбия ба корҳои ободонӣ ҳам таваҷҷӯҳ мекунанду симбои бохчаро зебо мегардонанд. бохча дорои ҳавзи шиноварӣ буда, дар фасли гармо ба кӯдакон ҳар гуна бозиҳои обӣ гузаронида мешавад. кӯдаконро 3 вақт хӯроки гарм дода, мураббияҳо кӯшиш мекунанд ки ба кӯдакон тарбияи хуб диҳанд. бохча бо таҷҳизотҳои муосир таъмин буда, гирду атрофи он бо камераҳои назорати зери назорати роҳбарияти бохча қарор дорад.
роҳ ба сӯи мактаб бо чунин унвон ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур барномаи фарҳангиро созмон дод ва аз ин тадбир истироҳаткунандагони фароғатгоҳи файзи истиқлол баҳраманд гардиданд. гузориш дар ин раванд. дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии файзи истиқлол бо ибтикори ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур барои истироҳаткунандагон барномаи рангини фарҳангӣ доир карда шуд. ин тадбир таҳти унвони роҳ ба сӯи мактаб сурат гирифта. дар он ҳунармандони филармонияи давлатии бачагона хотири ҳозиринро шод намуданд. бояд қайд намуд ки дар басти чоруми ин фароғатгоҳ 450 нафар наврас фаро гирифта шуданд ки 20 нафари онҳо аз оилаҳои ниёзманд ва аз ҳисоби хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии бевоситаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур ба ин макон ҷалб карда шуданд. мақсади асосии мо ба омадани чунин истироҳатгоҳ асосан дӯст пайдо кардан ва дӯстӣ дар байни мо ҷавонон ва наврасон мебошад. дар тӯли солҳои охир бошад дар ҳамин истироҳатгоҳ хело ҳам навгониҳо дида мешаванд. аз он ҷумла хобгоҳҳои нави замонавӣ, ошхона, майдончаҳои варзишӣ ва ҳавзи шиноварии нав сохта шуданд ва аз онҳо самаранок истифода мебарем. тавре иттилоъ дода шуд, дар истироҳатгоҳи файзи истиқлол дар ин мавсим 4 маротиба 12 рӯзӣ кӯдакону наврасон аз тамоми кишвар ба фароғат ҷалб карда шуданд. дар басти аввал 400 нафар, дар марҳилаи дуввум 410, дар басти сеюм 430 ва дар басти ниҳоӣ 450 нафар кӯдакону наврасон фароғат намуда ба соли нави таҳсил омодагӣ гирифтанд. бори якум аст ки дар ин ҷо меоям, ба ман хеле маъқул шуд. дар ин ҷо дӯстои зиёд пайдо кардам. бозиҳои ин ҷо ба ман хеле маъқул шуд. 12 рӯз истироҳат мекунем, баъди ин ба хона меравем, баъд ба мактаб тайёрӣ мебинем. барномаи фарҳангӣ аз шеъру таронаҳои ватандӯстона, рақсу сурудҳои ҷолибу диданӣ, бозиҳои шавқовари омӯзишӣ иборат буд ки истироҳаткунандагон аз иштирок дар ин тадбир ба худ ғизои маънавӣ гирифтанд. ҳамзамон наврасони фаъол ва маҳорати баланддошта бо тӯҳфа ва сипоснома қадрдонӣ карда шуданд. инчунин омӯзгорону масъулини ин фароғатгоҳ низ бо раҳматнома қадр карда шуданд. барномаи таҳия гардида дер боз идома кард ки дар хотири истироҳаткунандагон нақш баст. муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон озмуни расомони наврасро дар мавзӯи таътили тобистонаи ман ҷамъбаст намуд. иштирокдорони фаъоли ин озмун осорхонаи миллии Тоҷикистонро тамошо намуданд. озмуни телевизионии расомони наврас таҳти унвони таътили тобистонаи ман аз 5 июн то 31 июл давом карда дар он зиёда аз 600 нафар кӯдакону наврасони аз синни 5 то 15 сола аз ҳар минтақаи кишвар расмҳои тасвирнамудаи худро ба масъулони озмун пешниҳод намуданд. инак ҳамаи иштирокчиён ба осорхонаи миллӣ даъват шуданд. ба хотири ғизои маънавӣ гирифтан, огоҳ шудан аз таърих, фарҳанг ва расму оини ниёгон, кӯдакону наврасон бо ҳамроҳии роҳбаладони осорхонаи миллӣ ба сайри ин макони фарҳангӣ шурӯъ карданд. осорхона дорои 5 маҳзани нигаҳдории ёдгориҳои таърихӣ, 12 ҳуҷра барои омӯзишгоҳ ва тармиму барқарорсозии ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ мебошад. шӯъбаҳои осорхона дорои толорҳои канданиҳои фоиданок ва табиат, таърихи қадим ва асри миёна, нав ва навтарини Тоҷикистон, санъати тасвирӣ ва мардумӣ, толори тӯҳфа ва хазинаҳои давлатӣ мебошад. кӯдакон бо шавқ ин ёдгориҳоро тамошо карда бо хушнудӣ ба мо чунин изҳори ақида карданд. ман хушҳолам ки расмамро ба телевизиони Баҳористон супоридам. имрӯз моро аз тарафи Баҳористон ба ин осорхонаи миллӣ оварданд ва инҷо ҳар намуд асарҳои қадима гузошта шудааст ва онҳоро мо тамошо кардем.
و خوشحالم که با اینجا آمدم. من به همسالان خود توصیه میدهم که با چنین آزمون ها بیشتر آیند. مرتبه سوم است که من به این آثارخانه می آیم و معلومات خود را دایر به نگاره های این آثارخانه زیادتر کردم. باری اول است که در این آزمون اشتراک دارم. طولی چند سال مقدم است که پیوسته رسم های تصویر نموده خود را به تلویزیون بهارستان رها میکنم و البته در آنجا صاحب مکافات ها نیز میگردم، صاحب دیپلم و سرتیفیکات ها نیز میگردم. اصلا این آزمون برای ما کودکان و نوجوانان منفعت بخش میباشد، چون که این خیلی آزمون ها به ما روحیه نو میبخشد، روحیه تازه میبخشد و استعداد رسامیمون رشد و رونق یافته باز یعنی رسم های زیباتر تصویر میکنیم. راهبلدان آثارخانه ملی توریستان با سطح بلند کسبی کوشش نمودند که اشتراکچیان و غالبان این آزمون را با تاریخ و فرهنگ ملت کهنبنیاد تاجیک شناس نمایند و در این طول این نورسان وابسته به طبیعت انیخترش اوید به کندنهای فایده‌ناک، اقلیم، آب و هوا، نباتات، حیوانات، پرورشگاه و ممنوعه‌های جمهوری اسلامی معلومات گرفتند. کودکان از تماشای این همه یادگاری‌ها یک جهان غذای معنوی برداشتند. در آزمون رسامانی نورس که تلویزیون بهارستان همه سال دایر می‌گرداند، تعداد زیادی کودکان و نورسان اشتراک کرده رسم‌های خود را طریق افیر شبکه تماشا می‌کنند. از این روحیه آنها بلند گشته شوق و ذوق آنها نسبت به رسم‌کشی می‌افزاید. ماهیت آزمون رسم‌ها که جلب نمودن نسل نورس با تدبیرهای معرفتی از جمله دوست داشتن منظره‌های دلفریب کشور عزیزمان، گرامی داشت هنرهای مردمی و جشن و مراسم‌های ملی میباشد، به هدف خود رسید. مؤسسه دولتی تلویزیون کودکان و نوجوانان بهارستان به خاطر صحنه‌های مهم کشور در موضوعهای مختلف برای کودکان و نوجوانان آزمون تلویزیونی رسامانی نورس را دایر می‌نماید و آزمون نوبتی اعلان گردیده وابسته به استراحت تابستانه کودکان و نوجوانان تحت عنوان تعطیل تابستانه من بود که آن در آثارخانه ملی تاجیکستان جنبست گردید. مؤسسه دولتی تلویزیون کودکان و نوجوانان بهارستان تصمیم گرفته است که در آینده چنین آزمون‌ها را ادامه دهد. 10 август дар кишвар дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон рӯзи варзишгарон таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат дар қаламрави кишвар силсилаи тадбирҳои варзишӣ сурат гирифта истодааст. гузориш дар ин раванд. бо шарофати истиқлолият дар фазои сулҳу субот зери сиёсати сулҳпарварона ва бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат 10 август рӯзи варзишгаронро дар тамоми қаламрави кишварамон бо иштироки васеъи ҷомеа бахусус варзишгарону дӯстдорони варзиш дар фазои идона таҷлил карда мешавад. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ин санаи таърихӣ 8 августи соли 2019 бо иштироки беш аз 140 нафар собиқадорони соҳаи варзиш, мураббиён, варзишгарон ва кормандони соҳа чорабинии дидори наслҳоро баргузор намуд. дар ибтидо раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аҳтам абдуллозода иштирокчиёнро ба рӯзи варзишгарон табрик намуда бо собиқадорону варзишгарон ва мураббиён оид ба пешравиҳои соҳа ва дастоварду мушкилотҳои умдаи рӯз суҳбати ошкоро намуд. қайд карда шуд ки таҷлили рӯзи варзишгарони тоҷикистон идомаи мантиқии сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат ва давлату ҳукумат ба ҳисоб рафта он баҳри тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, таҳкими оммавияти варзиш равона гардидааст. имрӯз зери сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва он нақшаҳои тарҳрезигардаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии тоҷикистон ва махсусан дар пойтахти аз замон шаҳри душанбе ба маротиб пешрафта истодааст ва мақсади баргузории чунин мулоқоту вохӯриҳо ва чунин чорабиниҳои варзишӣ ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз яъне ки варзиши тоҷик пешрафта истодааст ва бинед ки варзишгарони мо борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ шарафи ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардошта истоданд. дар чорабинии дидори наслҳо варзишгари ҷавону умедбахши тоҷик ғаниҷон ғаниев доир ба ғамхориву дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба варзишгарон сухан карда аз ҷумла баён дошт ки бо шарофати истиқлолият соҳаи варзиши тоҷик ба пешравиҳои зиёд
ноил гардид. маҳз дар даврони соҳиби истиқлолӣ варзишгарони ватанӣ дар риштаҳои мухталиф сазовори чандин унвонҳои қаҳрамонии ҷаҳон шуданд. дар мусобиқоти қаҳрамонии осиё ва оқёнусҳо иштирок кардам дар вазни 73 килограмм. дар қуввозмоии финалӣ ман бо рақиби қазоқ дар сонияҳои иловагӣ дар вақти тиллоӣ мегӯянд дар куштани зудо бар ӯ ғолиб баромадам. мақсад аз баргузории чорабинии дидори наслҳо ин арҷ гузоштан ба меҳнат ва заҳматҳои варзишгарону собиқадорони соҳаи варзиш, мураббиёни кормандони соҳа, ҷалби таваҷҷӯҳи масъулин ва ҳавасманд гардонидани собиқадорону варзишгарон ба ҳисоб меравад. дар доираи чорабинии дидори наслҳо бархе аз варзишгарону мураббиён бо унвони устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.